Ассалому алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бардори азиз, бо как всегда ҷои кор, завод, мороженый цех. Бардори азиз, кадоме ки мехоҳад кор кунад, графикаш дора 5-2, дора 6/1, дора 2/2 ва соати кори 300 рубл платид мекунад. Бардори азиз, ва чизе ки дар дохили ҳамин завод мехӯред, ҳамаш айшоти завод. Ва бардори азиз, бисёриётон тои ҳамин кора як борига мо реклама карда будем мепурсидем ва ҳозир как всегда мо инстаграмро мемонем, дар як комментария ва шумо медуред через инстаграм менависем ҷавоб метем, ба хотире ки мо номерро мемонем. Бисёри баъд одамо занг мезананд, просто занг мезананд, кор чӣ хеле ва намеоем, ва ба ҳамин хотир одамое ки то мо медонем ки кадомеда ки кор дар кор ҳастай, ҳамаи одамо медуред дар комментария савол метем, чизе ки аст подробно дар оҷа мефаҳмонанд. Ва ҷои кор, бардори азиз, вообще хунук нест. Кор қарор дорад дар Ярославский област, город Рыбинск. Бисёриҳо медонанд ва якин бор нест ки мо ин корро реклама мекунем ва бордоро омадагӣ кор кардагӣ ва медонанд ки чӣ хел ҳастай ва кадоме ки то ай бардори пешина будан метавонед ки бозам биёен, кор ҳастай ва кадоме ки якин бор омадисте, бардори азиз, марҳамат менависем, ба фикри ақидатона обязательно дар комментария бинависед ва мо нигоҳ мекунем ки бо чӣ гуна корҳо парт кунем. Ба ҳамин хотир, бардори азиз, мо кореро пешниҳод мекунем барои шуморо ки фред набоша ва шуморо вовремя оиликтона кунанд. Ба ҳамин хотир касе ки иҷоза дорад корои нав, бардори азиз, мо видеоро бо айсари нав чӣ хеле ки дидем, видеоро айсари нав партфутисем ва мо пасараса мекунем ки ба хотири шумо видео тез бирояд. Хоҳиш мекунем видео дар як лайк мемонем, обязательно фикри ақидатона дар комментария бинависем ва мо яъне ки мехонем фикротона ва обязательно ҷавоб метем. Зинда ва сарбаланд бошед то видеои оянда. Хайр.